Астма шуда, нафас мегира. Фирӯза ягон тини ёрдам намекунад, ки ман хидма бурам, табобатӣ кунам. Мен бурам. Ман модари Фирӯза Ҳафизоваем. Мазам неста, мара ҳеҷ кам нест ёрдам кунам. Ма Фирӯза аймада дугонаоша боло медона, дугонаоша ҳар ҳафта ташкил мекунад, файрод мекунад, мара нигоҳбин намекунад, мара ягон сумроӣ намекунад, ки ман бурам, хидма ҳамин табобатӣ кунам. Нафасам мегира, наметавонам. Зиқ нашин, хай, холаҷон, иншолло, ки ҳамаш хуб мешава, мешава. Парвардигор ҳастай. Фирӯза накард, Худованд худаш ёрдам мекунад. Чикор кунам, дар тақдирим ҳамтари фарзандо буда. Чикор кунам, ҳамтари фарзанда дар тақдирим. Пули калон меёва, ҳар ҳафта дугонаоша ташкил мекунад, не ки мара нигоҳ намекунад, мада ягон зумроӣ намекунад, ки ман табобатӣ кунам хидмат. Чикор кунам, чикор кунам?